кишоварзони вилоят халтон бари рушди соҳа ва ғанӣ гардонидани сабади истеъмолии сокинон маданияти баланди истифодабарии заминро баро монда ба гирифтани ҳосили фаровон ноил мегарданд. тибқи иттилои масъулини раёсати кишоварзии вилояти халтон имсол хоҷагидорону деҳқонони шаҳру ниҳоҳои вилоят дар ҳама бахшҳо ба натиҷаҳои назаррас ноил гашта ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзиро зиёд менамоянд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки ғанӣ гардидани бозорҳои мамлакат дастрасии нарху навои маҳсулот ва содироти он ба берун аз кишвар ин аз фаровониву миннати босамари деҳқонон дарак медиҳад. деҳқонони хоҷагидорони вилояти халтон дар натиҷаи заҳмати софтирона ба замин имсол низ ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ба даст оварда қисмати муайяни онро ба содирот бароварда истодаанд. бояд зикр намуд ки вилояти халтон дар миқёси ҷумҳурӣ яке аз манбаъҳои калони истеҳсолкунандаи маҳсулоти кишоварзӣ ва содироткунандаи он ба хориҷи мамлакат мебошад. имконоту имтиёзҳои аз ҷониби ҳукумати кишвар пешниҳод гардида дар самти содироти маҳсулот кишоварзони вилоятро ҳавасманд намуда ҳамасола бо гирифтани ҳосили баланд ҳаҷми содиротро ба хориҷи мамлакат афзун менамоянд. ҳиссаи вилояти хатлон дар сатҳи ҷумҳурӣ 60%-ро таъмин менамояд. вобаста ба ин давоми соли равон кишоварзони вилоят дар майдони 16965 гектар кишти сабзавотиҳо, аз амин 6023 гектар картошка ва 15272 гектар кишти полезиҳо гузарондиянд. ва тибқи маълумотҳои фаврӣ аз шаҳру ноҳияҳо ба даст омада то санаи 3 июли соли равон ҳамагӣ 547690 тонна сабзавотҳо истеҳсол карда шуда, 94369 тонна картошка ва 535195 тонна полезиҳо истеҳсол гардидааст. дар сатҳи вилоят дар бахши ҷамъиятӣ ва хуҷагиҳои деҳқонӣ ҳамагӣ 23293 гектар боғҳои ҳосилдиҳанда ва 5006 гектар ангурбоғ яъне токзор вуҷуд дорад ва то имрӯз аз ин майдонҳо 3701 тонна истеҳсоли мевагиҳо ва 3660 тонна ангур истеҳсол карда шуда, рафти истеҳсоли ин маҳсулотҳо бо маром идома дорад. дар вилояти халтон ҷиҳати амалигардии барномаҳои давлатӣ ба хусус рушди соҳаи боғу токпарварӣ таваҷҷӯҳи махсус равона гардида ҳамасола дар баробари баланд бардоштани ҳосилнокӣ ҳамзамон сифати меваҷот рақобатпазир гардонида мешавад. ба иттилои масъулини соҳа тибқи дурнамо имсол бояд кишоварзони вилояти халтон 80 000 тонна маҳсулот ва меваю сабзавоти тару тоза истеҳсол ва ба хориҷи кишвар содирот намоянд ки ин то имрӯз 50% яъне 40 000 тонна таъмин гардидааст. истеҳсоли мевагиҳо бошад нисбати ҳамин давраи соли гузашта 20925 тонна худи мевагиҳо зиёд буда, 1846 тонна ангур. айни ҳол дар бозорҳо худамон ҳама мушоҳида мекунем ки рафти истеҳсоли шафтолу пеш аз ин мо доштем зардолу аллакай зардолумон тамом шуд, себ буд, себам аллакай ба фурӯш рафта шуд, себҳои дерпазмон аллакай дар ноҳияҳои кӯҳистон ва қисман мевагиҳо дар ноҳияи кӯҳистон боқӣ мондааст ва рафти ҷамъоварии онҳо идома дорад. тибқи маълумотое ки давоми 6 моҳ он ба даст омада, аз сатҳи вилоят 40168 тонна маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ содирот карда шудааст ки иҷроиши дурнамо 50% ташкил медиҳад. асосан содироти маҳсулоти кишоварзӣ тариқи гузаргоҳҳои гумрукии шаҳри душанбе, вилояти хатлон ва суғд равона карда шудааст. заҳмату талошҳои кишоварзони хоҷагидорони вилояти халтон дар самти истеҳсоли пиёзи барвақтӣ чашмрас буда, дар нимсолаи аввали соли равон 18970 тонна пиёз ба берун аз кишвар содирот карда шудааст ки 480 тоннаи онро бо истифода аз имтиёзҳои муқаррар гардида тавассути роҳи оҳани вилояти халтон интиқол дода шуд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ қисмати зиёди маҳсулоти кишоварзии истеҳсолнамудаи хоҷагидорону деҳқонони вилояти халтон ба федератсияи русия, ҷумҳуриҳои қазоқистон, ӯзбекистон, афғонистон, покистон, туркия ва қирғизистон содирот карда шуд. ҳосил хуб аст. ман фикр мекунам ки заҳматкашон дар ин сол метавонанд ки як даромади дилхоҳ ба даст биёранд. аз ҷамъияти шаҳраки хуррамдиёр ин мевагиҳо содирот карда мешавад аз қабили зардолу олу. ба ғайр аз ин аз ҷамъияти деҳоти деҳқонобод аллакай шаҳрномаҳо баста шуда истодаанд барои содирот намудани ангур. дар ин самт имсол дар вилоят равзанаи ягона аз ҳисоби сохторҳои дахлдори марбут ба содирот ташкил карда шуд ки раванди интиқоли маҳсулоти гуногуни кишоварзиро берун аз кишвар ба маротиб осон намуд. ба хотири беталаб ва сари вақт содирот намудани маҳсулоти кишоварзӣ бо дастгирии агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят филиали корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Агропром Экспорт таъсис дода шудааст ки маҳсулоти хоҷагидоронро банду баст намуда ба содирот равона менамояд. агротехникаи парвариши худи меваҷотҳо ва ангур масалан ҳаст навъҳое дорем ки
пасту баланд ба пухтарасӣ оварда мерасонад. Як наваш ки тамом шуд, нави дуюм оғоз мегардад. Дар мевагиҳо ҳам бошад ҳамин хел. Аллакай навҳои пешпазе ки мо доштем, аллакай тамом шуд. Миёнапас қисман мондагӣ ва мевагиҳо ва ангуре ки дорем инҳо дерпазак аст ва рӯзҳои наздик аллакай гуфта истодам ки аллакай ба бозорҳо баромадааст ва қисман дар ноҳияи кӯҳистоне ки ҳаст онам пухта мерасад. инчунин мувофиқи маълумоти хадамоти гумрук дар ин давра ба воситаи ҳамаи гузаргоҳҳои гумрукии ҷумҳурӣ ҳамагӣ 40168 тонна мева ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ аз ҳисоби хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру ниҳоҳои вилоят ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 150 тонна зиёд мебошад.